Mercedes-Benz солаш 95. Балонаш дар ҳолати хуб, комплектатсияш элеганс. Ин дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, CD плеер, центр замок, 2 аэробак. Пробегаш 292 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин багажаш самбуфер дорад, ин балони газаш. Мотор 1.8, сӯзишвори газ бензин, расходи газ 10 та газ бе 60-65 километр гаштсоз. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 36 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 639 97 97. Mercedes-Benz 124 кузов, солаш 94. Ечка. Ин ҳолати балон. Ин дохили салон. 2 электропакет, коробка механик, инҷа CD плеер дорад. 2 аэробак. Пробегаш 162 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин бисёр ҳолаташ хуб. Ин ҳолати салони қафои мошин. Сахчи ми? Ин багажаш. Инҷанда якта балони запаскаш аст. Мотор 200, сӯзишвори дизел, расходаш 8 та мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 25 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 37 49 78. Mercedes-Benz 124 кузов, солаш 91. Дохили салон ин коробкаш механик, ин CD плеер дорад. Пробегаш 331 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Бисёр дар ҳолати хуб. Мотор 200, сӯзишвори дизел, расходаш 7-8 литр ва 100 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 27 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 790 48 38. Mercedes-Benz солаш 99. Комплектатсияш элеганс. Ин балонош дар ҳолати хуб. Дохили салон ин 4 электропакет, коробкаш автомат, ин CD плеер, 2 аэробак, пробегаш 230 ҳазор километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин аболои сидениҳо хеле рӯи кашкиштагӣ. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мана инҷа мини бар мана. Ҳолаташ бисёр хуб. Ин задний камера дорад. Ин багажаш, ин балони газаш. Мотор 1.8, сӯзишвории газ бензин, газаш Евро 4, расходаш 10 газ киди 75-80 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 70 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 98 586 35 74. Мерседес Бенз. Солаш чанд ку? Солаш 93. Ин балонаш дар ҳолати хуб. Ин рангаш сиёҳ буда. Ин аз қафои мошин. Дохили салон. Пробегаш 340 000 километр. Инҷа 4 электропакет, центр замок, коробкаш механик, CD плеер. Ин ду аэробаг дорад. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 2.2, сӯзишвори газ бензин, газаш Евро 4. Расходаш 10 газ киди 80-85 километр мегардад. Ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 882 70 50. Мерседес Бенз солаш 95. Комплектацияш элеганс. Ин дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, инҷа ду аэробаг, пробегаш 358 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин багажаш, ин балони газаш. Ин балони запаскаш. Мотор 2, сӯзишвори газ бензин. Расход чанд? Расход намехӯрад. Барои пулдоро расходаш нест. Расходаш номаълум. Нархи мошин 38 000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 724 0004. Боз ягон мошин киди иваз мешудааст. Volkswagen Golf солаш 2000. Мошин вагон мебошад. Як дафъа вагон кисаги ҳайкидаги. Балонаш ҳолаташ хуб. Ҳозир дохили салонро мебинем. Ин дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, CD плеер, монитор, ду аэробаг, пробегаш 309 000 километр. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, сӯзишвори газ бензин, расходаш 6-7 литр ва 100 километр мегардад. Мотораш экономика мебошад. Нархи мошин 35 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 724 00 04.